нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Видеои имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо равон карден ва пеш аз хондани саволҳо як-ду ахборота пешниҳоди шумо мегардонем. Бо диққат то охири навор тамошо кунен, то ки ба саволҳои худтон ҷавоб бигардонем. Ва пеш аз хондани саволҳо бо як чизи дигаре хотиррасон мекунем ки саволҳое ки бисёртар такрориянд, мо саволҳоро намехонем. ахбороти аввалини мо оиди ҳамин аст ки оё дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар саросари кишвар нархи нақлиёт қимат мешавад ё ин ки не. Нақлиётҳои мусофиркаша дар назар дорем, бо сабаби боло рафтани нархҳои сӯзишворӣ, яъне бензин, газ, дизел, мумкин аст ки мусофиркашонии нақлиётҳо нархшон қиматтар шавад. ҳоло он ки аллакай дар вилояти Суғд ҳамун нақлиётҳои мусофиркаш нархошон болотар рафт. мо айни ҳол нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунем. Дар пайи гарон шудани қимати бензин ва сӯзишвории дизелӣ, нархи роҳгирои мусофирбарии дохили шаҳрӣ дар вилояти Суғд ба 1,50 дирам баробар шудааст. яъне ки пештар шахсиятҳое ки дар хуҷанд қарор доштанд, ӯ медонанд ки 1,30 дирама дар бар мегирифт, вале айни ҳол бо сабаби қимат шудани газ, бензин, дизел нарх боло рафт. яъне бо 15% бигем, агар хато намекунем, қиматтар шуд. Салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувории Даво мебошад. Ширкати Даво ба шумо доруҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. И дар назар аст ки дар саросари кишвар агар ки нарху навои сӯзишворӣ қимат шидан гира, дар шаҳри Душанбе низ мумкин ҳастае ки қимат шавад. Лекин оиди шаҳри Душанбе оли ягон чи гуфта шидагӣ нестае, танҳо дар бораи вилояти Суғд омадагӣ ҳастае ки аллакай дар вилояти Суғд нархи нақлиётҳои мусофиркаш сари ҳар як одам 15% қиматтар шидагиаст. ахбороти навбатии мо оиди баровардани ҳукми як шахсияте ки ноболиға таҷовуз кард. яъне ки чанд қапеш як ахбороте дар шабакаҳои интернетӣ биромадагӣ буд ки таҷовуз ба номуси ноболиғ кардагӣ буд. хушбахтона ҳукми вая додгоҳ баровард. мо нусхаша мехонем, гӯш кунем. барои ин амали даҳшатбор сокини 37-солаи шаҳри Ваҳдат ба ҷазои як умр маҳрум аз озодӣ карда шуд. додгоҳи олӣ ҳукми сокини 37-солаи шаҳри Ваҳдатро эълон кард ки дар куштор ва таҷовуз ба номуси ноболиғ айбдор дониста мешавад. ба иттилооти котиботи прокуратураи Тоҷикистон Раҷабов Зафар Сафархоҷаевич акнун як умр аз озодӣ маҳрум шуд ва дар колонияи ислоҳии низомияш махсус нигаҳдорӣ мешавад. яъне ки дар чанд қапеш бигем, агар як ноболиға дар берун таҷовуз мекуна, ба номусаш даст мераса ва бо ӯра ба қатл мерасона, ки аллакай ваҳшӣ будани инсона нишон метиҳад. гуфта мешавад ки баъзе ваҳшиҳо аз ҳамин гуна инсонҳоро меҳрубонтару хубтаранд ва ман худам шахсан тарафдори ҳамин чиз ҳастам ки ба ҷавобгарӣ сахт кашида шаванд ин гуна шахсиятҳое ки ба ин кирдорҳо даст мезананд. ин шахсияте ки ҳамин кирдора ба амал овард, аз озодӣ маҳрумш кардан як умра дар колонияҳои низомӣ сахт таҳти назорат қарор дода мешавад. Саид Ашуров нависад: салом, шумо дигар тема надорем, безор кардем қатъи ҳамин дурӯғотон, бимрем қатъи ҳамин видеоотон. ха ягон темаи нав ту дар калаи мо ҷо пешниҳод ки мо темамона ҳалиш кунем. Савур нависад: раҳмат брат барои хабарҳои муҳим. Брат Сорбон ҳамин канал айхтай ё айдоди худо? ҷавоб та илтимос. бародари азиз, канали худмона бигем. мо дар як ҷо кору фаъолият мекунем ва канал
зери назорати ҳамамон қарор дорад. орзу нависай: салом акаҷон, чӣ ба номерои дорувории занона кор намекунад? намедонам, мутаассифона бародари азиз. ҳамун рақамода ба фикрам ки ватсап ҳам доранд, метавонанд ки занг бизанед ҳамун рақамода. шодмонов нависай: ассалому алайкум сорбон, як бор комментарияи мара бихон. ҳами софсавдо дорувош оригиналай барои қад баланд карданай? намедонам бародари азиз, як ширкати дигара мо айни ҳол қатиш ҳамкорӣ кардастем. ай бародарои тоҷикай даво ном дора. ҳамуда занг бизанед, мумкин ки дошта боша ягон доруҳои гуфтагии шумора фоиданок шавад. муродов нависай: ассалому алайкум ака, давоми филм куҷо шуд? бародари азиз, рӯзҳои наздик кӯшиш мекунем ки пешниҳоди шумо бигардонем, чунки мо якчанд рӯз ба корҳои худмон банд бидем. ба ҳамин хотир вақтмон нашидастае ки ҳамуро ай пеш бишем, ба анҷом расонем шавад. баҳодур мирзоев нависай: иншааллоҳ як рӯз не як рӯз хуб мешавад ба мисли аввала. бале бародар, дуруст қайд кардаед. фатҳиддин назиров нависай: комментария маҳкам значит бо дуруғай бе набинем. бародари азиз, агар комментарияи ман маҳкам мебуд, ман комментарияатра ба аввалаш ки намехондум ва ягон видеои ман фикр мекунам ки комментарияҳош маҳкам нест. вақтҳои охир 98% видеоҳои ман комментарияҳош кушодагӣ ҳастай. барои чӣ комментарияҳо дер мебироянд? ба хотире ки ман вора худам қабул мекунам, баъдан дар таги видео мебироям. ба ҳамин хотир инакда вақтмон намешавад ки қабул кунем комментарияҳоро. медиа нависай: ака юристи ҷои подписчикота бисёр мекунам. саволи мада ҷавобша аниқ битед. ман бояд Россия хонданӣ бурам. роҳи осон ва арзонтариншам мегуфтед. ҳазор раҳмат бародари азиз. барои зиёд кардани подписчик заҳмат ва кӯшиш нака лозим нестай. ва барои хонданӣ рафтанат чӣ роҳ дора ё ки роҳи арзонтар? мутаассифона айни ҳол ягон роҳ надора барои рафтан ба Россия. тимболе ки таҳсилкунӣ мерафтай, айни ҳол иҷозат додагӣ нестанд барои донишҷӯё вориди Федератсияи Россия гаштанд. шердил ҳоҷиев нависай: фақат Внукова мепарад тамом ҳамаи аэропортҳои Москва. айни ҳол аэропорти Внукова тасмим гирифтагие ки парвозҳошона муқаррар кунанд, яъне ки мунтазам барқарор кунанд ва дигар аэропортҳош оли ягон чи тасмим гирифтагӣ нестанд дар бораи барқарор кардани парвозҳо бо ҷумҳурии Тоҷикистон. имомназар нависай: дурӯғ мегӯед, бофта бофта мепартоед. хай дурӯғ мегем бародар, тамошо нака. охитра мо ай гиребонат маҷбур накардем ки бидро канали мо подписатсия ё ки тамошо. кадомида маъқул нестае подписатсия кунед. мада дар кор нестае на тамошо кунитон, на комментария нависантон. бачаи хуб нависай: сорбон хабарҳои тура Шаҳлои Гулхоҷа мега кори хита кун. юристи чӣ ба шаҳрванди Тоҷикистона дар Россия қапидиян дар Қирғизистон метанша? ай пушташ гап намезанӣ. кадоми тарафдора лайк мона? бародари азиз, аввалан гуфтанем ки ман ҳамин чизи гуфтаистай хабардор нестам, оли ки шаҳрванди тоҷика қапидиян. ва дуюмин ки ҷиноят накунен, нарушение накунен, шуморо ҳеҷ кас бегуноҳ намеқапа, маҳкамтон намекунад. ҳар кас бараш рост бигарда пай кор шава, ягон кор намешава. ва сеюмин ки хабарҳои мара Шаҳлои Гулхоҷа метия мегӯй. мада фарқ надорад каси хабар метия ё ки каси видео мекуна. ҳар кас барои кор ва фаъолият ва барои фоидаи худаш видео мекунад. комрон зоиров нависай: салом ака сози, соли таваллуди ман 1994 18 январ. мара хизмат мебаранд ё ки намебаранд? ҳаминам мегуфте. 1994 агар 28 сола шидагӣ набошӣ бародар, мебаранд. агар кишидагӣ бошӣ, яъне 27 гузашта бошӣ, намебаранд. абдуғаффор ғафоров нависай: салом акаи сорбон, як савол. агар кӯдака падар як ҳафтаина бара дигар наёра, алимента месупора падар ё ки не? илтимос ҳамин саволи мада ҷавоб де. дар ҳолате ки агар кӯдак дар тарбияи падар бимонад, дар ин ҳолат алимент ситонидан қатъ мегардад. яъне ки дар инҷа бояд агар модараш розӣ боша, бо тариқи зӯроварӣ набоша. агар ки модар розӣ набоша барои бурдани кӯдак, дар ин ҳолат қонунгузорӣ иҷозат наметиҳад ки кӯдак дар тарбияи падар гузашта шавад. бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо. агар ягон саволи дигар дошта бошед, метавонед дар комментария саволҳои худтона бинависед. дар канали юристи ҷои обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. то барномаҳои нав.